салом дӯстони азиз, ман Баҳманёр Надиров, журналист. Дар дарси гузашта мо бо шумо дар бораи журналистика даниқ ё ки журналистикаи додаҳо суҳбат карда будем. Дар ин дарс бошад, мо худи додаҳо яъне маълумотро меёбем, онро поккорӣ мекунем ва визуалӣ мекунем. Бори дигар салом дӯстони азиз. Дар дарси гузашта мо дар бораи дата журналистика ё рӯзноманигории додаҳо маълумот дода будем ва ҳамчунин мо омӯхтем ки худи додаҳо ё додаҳои кушода чӣ ҳастанд ва онҳоро аз куҷо пайдо кардан мумкин аст. Дар ин дарс бошад мо додаҳо ё маълумотро меёбем, коркард мекунем ва визуаликунии онро меомӯзем. Пеш аз оғоз кардан ба навиштани дата мавод ё ки дата история, яъне маводе ки ба журналистикаи додаҳо вобаста аст, мо бояд донем ки кадом додаҳо, кадом маълумот, кадом омор ба мо лозим аст. Инҷо се роҳ аст. Якум, аз аввал мо ягон саволи мушаххас дорем ва мехоҳем ба саволи худамон аз додаҳо, аз дания посух пайдо кунем. Ва роҳи дуюм ин мо дастрасӣ дорем ба додаҳо ва мехоҳем аз дохили он иттилои ҷолиб ё заруриеро берун барорем. Ва сеюм, ин додаҳо ба суроғи шумо меоянд, яъне мо вақте ягон додаҳо, ягон маълумотро пайдо мекунем ё ки ягон маълумот дар ягон расона чоп мешавад ва аз он ҷо мо мебинем ва ба хулоса меоем ки агар ҳамин додаҳоро чунин яъне ба ягон шакли муайян таҳлил кунем, мо як маводи хуби дата журналистӣ ба даст мебиёрем. Хуб, додаҳоро аз куҷо гирем? Вобаста ба ин савол мо дар дарси гузашта аллакай гуфта гузаштем. Гуфтем ки дар Тоҷикистон додаҳои кушода кам ҳастанд ва ҳамчунин мо метавонем аз пойгоҳи додаҳои Бонки Умумии Ҷаҳонӣ истифода барем ва маълумоти заруриро дарёбем. Ва инҷо бори дигар метавонем онҳоро бинем. Масалан, аз ҳама дата пойгоҳ ё ки пойгоҳи додаҳое ки дар Тоҷикистон нисбат ба дигар сомонаҳо додаҳои бештар дорад, ин сомонаи агентии омори назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон stat.tg аст. Мегузарем ба қисмати дигари дарси дата журналистика. Ин гипотеза аст, яъне пеш аз он ки мо ба навиштани мавод оғоз кунем, агар мо дар даст додаҳо ё ки даниҳоро дошта бошем ё надошта бошем ҳам, мо бояд гипотеза дошта бошем. Яъне гипотеза ин тахмин ё гумон ё ки тасдиқе ки исбот мехоҳад. Яъне мо тахмин мекунем ки чунин аст ё ки гумон дорем ки аслан чунин аст, ё аниқ медонем ки масалан ягон ҳодиса чунин аст ё ки ягон рақами мушаххас дар даст дорем, лекин мо бояд инро дар дата журналистика исбот кунем. Биёед чунин гипотезаро мегирем. Барои мисол, барои дарси имрӯзаамон мо инҷо ду гипотеза дорем, яъне ҳардуяшон қариб як гипотеза ҳастанд, лекин мо ба ду қисмат тақсим кардем. Гипотезаи имрӯзаи мо чунин аст: Тоҷикистон умуман содирот надорад. Яъне Тоҷикистон ба ягон кишвари дунё молу ашёяшро содирот намекунад, равон намекунад. Ва оё мо ба ягон кишвар маҳсулот содир мекунем ва кадом кишвар? Ин аслан як гипотеза аст, як савол аст. Мо мехоҳем ки бо маводи дата журналистӣ ба ин саволҳо ҷавоб гӯем. Яъне мо ба ин саволҳое ки дорем аз додаҳо ё ки дания ҷавоб меҷӯем. Барои ёфтани чунин маълумот ба куҷо бояд муроҷиат кард? Пеш аз ҳама ба stat.tg, яъне агентии омор, ки дар он ҷо бояд ин маълумотҳо пурра дар шакли мошинхон ё дар формати мошинхон ё машиночитаеми формат дастрас бошанд. ворид мешавем ба сомонаи stat.tg.
و ببینید کوتاه در اینجا میخوام درباره این سامانه صحبت کنم برای که پیشتر ما نگفته بودیم. در اینجا میتوانید همه نشریه ها خیلی که پیشتر گفتیم نشریه ها در شکل کتاب چاپ میشن، اون رو دسترس کنید. میتونید به فهرست دسترسی داشته باشید. اینجا مجموعه محصولات داخلی یا که WWP هست. در اینجا نشان دهنده های مکر اقتصادی، جدول های تحلیلی، خزینه آمار نرخ، خزینه معلومات ها، آمار گندری، نیکو احوالی اهالی و عموما دیگر موضوع و بخش هایی که آمار دسترس هستند. ما میگذاریم به جدول های تحلیلی و در اینجا میبینیم که بخش حقیقی است، اجتماعی یا دموگرافی، مالیه و خارجی. موضوع ما که وابسته است به بخش خارجی یعنی صادرات مال و اشیاء تاجیکستان به دیگر کشورها، ما بخش خارجی را انتخاب می‌نماییم. ببینید در اینجا همگی در یک بخش کلان همگی 4 دکومنت به ما دسترس است. این صادرات مال ها از سال 93 تا 2018، واردات مال ها از سال 93 تا 2018 و مملکت های فرستاننده واردات و صادرات در همین سال ها، یعنی از سال 93 تا 2018. وقتی ما سیلک را میکشویم این حجت ها به طور اتوماتیک بارگیری یا اسکچد می شوند. همین طور معلومات ها بارگیری یا اسکچد شدند، آنها را به نوبت میکشویم. داده ها به چنین شکل هستند. ببینید در اینجا نه همه کشورها هستند و عموما تبلیغ گویم نافهم هست. این وابسته است به واردات. اینجا تبلیغ صادرات است، لیکن در اینجا هم ما معلوماتی مفصل یعنی معلومات لازمه رو پیدا نکردیم. همینطور بعد بارگیری کردن داده ها ما فهمیدیم که معلوماتی به ما ضروری در فرمت ماشین خان یا ماشینچیته می فرمت در سامانه اگنتی آمار دسترس نیست. پس ما رو آوردیم با کتاب، گویم با مجموعه اگنتی آمار که در شکل کتاب چاپ شدگی است در سال 2018 وابسته به وضع اجتماعی و اقتصادی جمهوری تاجیکستان ینور دکبر. لیکن در این کتاب همچنین ما معلوماتی به ما ضروری را یافتیم، یعنی سودای خارجی внешняя торговля از سال 2012 تا سال 2017. هرچند ما میخواستیم که این معلومات تا سال اقلا 2018 یا 2019 باشد، برای که در این سالها تغییرات های جدی بودند و مثل آن که سرحد ازبکستان گشوده شد و واردات مال و محصولات و صادرات همچنین به این کشور زیاد شده است، لیکن نیافتیم. برای همین ما این معلومات را گرفتیم. لیکن این معلومات ماشین خان نیست، یعنی در شکل کتاب چاپ شده است و ما اون را اسکن کرده با شکل PDF گرداندیم. لیکن PDF هم فرمت ماشین خان نیست، یعنی نمی شود که اون را توسط برنامه ها تحلیل کرد، پاککاری کرد و معلومات لازمه را جدا کرد. طوری گفتیم در تاجیکستان عموما معلوماتی که در فرمت ماشین خان باشد بسیار کم است. برای همین اینجا من به شما طرزی از PDF گرداندن با اکسل را کمتر نقل میکنم و بعدا در وقتی آموزش درس به شما معلومات علاوگی اوید با دیگر کردن فرمت فایل ها پیشنهاد می شود، برای آن که شما هر معلوماتی که میابید توانید با فرمت ماشین خان برگردان کنید و مواد دیتا ژورنالیستی آماده سازید.
тавре қайд кардем барои таҳлили ҳама гуна маълумот ба мо лозим аст ки аввал онро ба формати мошинхон яъне машиначитаими формат табдил диҳем. барои ин якчанд роҳ аст. аз ҷумла яке аз роҳҳои осонтарин ин истифодаи асбобҳо ё ки воситаҳои онлайнӣ аст. аммо бояд ин ҷо қайд кунам ки баргардон кардани файлҳои бузург ба таври онлайн хеле мушкил аст. масалан маҷмӯае ки мо дар ин ҷо гуфтем тақрибан 300 чанд саҳифа аст ва ҳамаи онро баргардон кардан якбора албатта мушкилӣ пеш меорад. барои ҳамин ба мо лозим аст ки саҳифаи лозимиро ҷудо кунем ва ҳамон як саҳифаи лозимаро ба воситаи асбобҳо ё ки сомонаҳои онлайнӣ ба дигар формат гузаронем. яке аз чунин сомонаҳо ин ilovepdf.com ҳаст. дар ин ҷо мо метавонем саҳифаи лозимаро ҷудо кунем ва ҳамчунин файли pdf-ро ба форматҳои дигар аз ҷумла формати excel ки ба мо бисёр зарур аст гардонем. ва тавре қайд кардем дастурамал барои баргардондани файлҳои pdf ба файли excel ҷудо кардани саҳифаи мушаххас ба шумо ба таври иловагӣ пешниҳод карда мешавад. акнун ман ба шумо нишон медиҳам чӣ тавр мо ҳамон таблитсае ки аз маҷмӯаи агентии омор гирифта будем ба pdf гардондем, дар чӣ шакл ва онро чӣ гуна поккорӣ кардем, таҳлил кардем ва чӣ тавр омода кардем барои визуаликунӣ. тавре гуфтем мо аз маҷмӯа маълумоти лозимаро гирифтем, онро шакли скан кардем ба шакли pdf ва баргардон кардем ба формати excel тавассути барномаи онлайнии ilovepdf. ва чунин як таблитсаро гирифтем ва дар ин ҷо нишон дода шудааст ки ба кадом кишварҳо дар умум масалан дар солҳои 2012, 13, 14, 15, 16, 17 чӣ қадар ба ҳар сол алоҳидагӣ мо чӣ қадар молу маҳсулотамонро содир кардем, яъне ба ин кишварҳо фиристодем. аммо ин ҷо тавре мебинед рақамҳо ба шакли гуногун нишон дода шудаанд ва ҳастанд рақамҳое ки ба мо лозим нестанд. аслан мо мехостем донем ки тоҷикистон ба кадом кишварҳо содирот мекунад. мо ёфтем дуруст, лекин ин ҷо тавре мебинем рақамҳо дар форматҳои гуногун пешниҳод шудагӣ ҳастанд ва ҳамчунин дар ин ҷо баъзе хоначаҳо ё ячейкое ҳастанд ки ба мо лозим нестанд. ҳамчунин тавре мебинед ин ҷо бо 2 забон аст, бо 3 забон гӯем ҳам мешавад, барои он ки дар баъзе графаҳо забони тоҷикию русӣ аст, дар баъзе дигарашон русӣ, тоҷикӣ, англисӣ ва дар баъзе дигарашон фақат тоҷикӣ пешниҳод шудааст. яъне мо бояд таблитсаро поккорӣ кунем ва бояд ҳама рақамҳо дар як формат бошанд, дар як шакл бошанд ва дигар таблитсаҳо низ аз чизҳои нолозим пок карда шуда бошанд. ва онро поккорӣ мекунем ва ин ҷо ман намунаи поккориро ба шумо нишон медиҳам. яъне мо аз ин ҷо аз ин таблитсае ки буд фақат маълумоти лозимаро поккорӣ карда гирифтем ва ҳама маълумоти нолозимро партофтем. қоидаи аз ҳама муҳим он аст ки вақте шумо таблитсаро гирифтед бояд ҳатман оригинали онро дошта бошед ва корро дар нусхаи он яъне копияи он идома диҳед. ин яке аз қоидаҳои муҳими дата журналистика аст. бубинед дар ин ҷо мо таблитсаро поккорӣ кардем ва ҳамчунин аллакай ба таҳлил оғоз кардем. яъне ин ҷо мо ҷамъи экспортро ҳисоб кардем бо $1 миллион амрико ва ба мо фаҳмотар аст ки мо ба куҷо ва чӣ қадар умуман мол содирот кардем, яъне молу маҳсулоти Тоҷикистонро ба ин кишварҳо равон кардем.
ببینید در داتا ژورنالیستیکا باید که ژورنالیست حتما نگاه ژورنالیستی داشته باشد برای آن که خوب ما تبلیغ رو پاککاری کردیم، معلومات ها هستند، رقم ها هستند و باید ویژوالی کنیم. نه، این درست نیست. ما باید بینیم که کدام رقم رو در اینجا ویژوالی کردن ممکن است. یعنی نه همه رقم ها رو نشان دادن شرط است. اگر ما گیریم عموما یک تبلیغ سعی کنیم که در آن همه کشورها نشان داده شده است با رقم ها، این نه اونقدر جالب خواهد بود. برای همین باید با دید ژورنالیستی معلوم کنیم که از کدام طرف جالب تر است و کدام رقم ها رو استفاده کنیم، زیرا استفاده همه رقم های این تبلیغ به ما شرط نیست. ببینید ما از اینجا می توانیم بینیم که ما به کدام کشور صادرات بیشتر دادیم. یعنی مال و محصولات تاجیکستان بیشتر به کدام کشور صادرات می شود. ما می توانیم این را به طور اتوماتیک کنیم، یعنی بینیم که کدام کشور زیادتر مال و محصولات تاجیکستان را می خرد و عموما از سبب که اینجا رقم زیاد نداریم و فرقیت رقم ها خیلی بزرگ است، الکی به چشم عیان است که مال های تاجیکستان را پیش از همه به ترکیه واردات میکنند و با رقم ها نگریسته میفهمیم که بعد از ترکیه این قزاقستان است و بعد قزاقستان شویتساریا. البته من نمیدونم چی مال و محصولات صادرات میشود، لیکن این داده های یا که آماری اگنتی آمار است و بعدا روسیه و دیگر کشورها. ببینید این رو به طور اتوماتیک هم حساب کردن ممکن است. یعنی که ما میتونیم حساب کنیم که داله یا که نقش قزاقستان در صادرات مال و محصولات تاجیکستان چقدر است و از ترکیه چقدر است. برای این ما رقم عمومی صادرات را میگیریم و با رقم کشوری مشخص مثلا قزاقستان تقسیم میکنیم و در آخر با ما فایز معلوم میشود. طوری میبینید ما الکی این حساب ها را در اینجا کردیم و دوام 5 سال، یعنی از سال 2012 تا 2017 اگر جمع گوییم 33% محصولات تاجیکستان دوام 5 سال با ترکیه صادرات شده است، روان شده است و 16% آن با قزاقستان. از اینجا ما میتوانیم الکی گوییم که صادر کننده اساسی مال و محصولات تاجیکستان این ترکیه است. یعنی از همه بیشتر مال و محصولات تاجیکستان با ترکیه روان کرده می شود و در جای دوم قرار دارد قزاقستان. ما این را معلوم کردیم، لیکن ما می توانیم باز نگاه کنیم که کدام سال بین این کشورها زیادتر بود. یعنی ببینید اگر قزاقستان را گیریم سال به سال مبلغ صادرات یا که مال صادرات شده به این کشور می افزاید. ببینید از 101.7 میلیون دلار تا 324.3 میلیون دلار. ببینید یکم صادر کننده مال و محصولات تاجیکستان ترکیه برعکس کم شده ایستاده است. مثلا سال 2012 493.3 میلیون دلار بود و سال 2017 233.2. یعنی ما اینجا میبینیم که صادرات مال و محصولات تاجیکستان با قزاقستان افزوده ایستاده است، با ترکیه باشد کم شده ایستاده است در دوام 5 سال. یعنی از اینجا ما میتوانیم دو موضوع گیریم. یکم کدام کشور بیشتر مال و محصولات تاجیکستان را به خودش وارد میکند و دوم موضوعی که هست ما میتوانیم نشان دهیم که قزاقستان یعنی جای ترکیه را گرفته ایستاده است سال به سال. ببینید دوستان، ما معلومات لازمه همان را باز با یک یچیک دیگر یا که جدول دیگر گذراندیم. این معلومات 5 صادر کننده مال و محصولات تاجیکستان دوام 5 سال است. یعنی ما اینجا 5 کشوری را گرفتیم که بیشتر مال و محصولات تاجیکستان به آنجا صادرات شده است. طوری گفتیم در یکم ترکیه، دوم قزاقستان، سوم شویتساریا،
чорум Чин ва Русия. мо метавонем инро дар як графика нишон диҳем ки кадом кишварҳо бештар молу маҳсулоти Тоҷикистонро харидорӣ мекунанд ё ки ба кишварашон ворид мекунанд. Ва ҳамчунин дар ҷадвали дигар мо нишон додем ки байни Туркия ё Қазоқистон содиркунандаҳои асосии моли Тоҷикистон, яъне ба кишвари худашон ворид мекунанд, чӣ фарқият ҳаст. тавре гуфтем содироти мол ба Туркия сол ба сол кам шуда истодааст, аммо ба Қазоқистон сол ба сол зиёд шуда истодааст. Яъне мо метавонем инро дар як графикаи алоҳида нишон дода бошем. Ва вобаста ба ҷадвал мехоҳам як нуқтаи дигарро қайд кунам. Бояд ҳар як ҷадвале ки мо барои дата журналистика месозем, бояд ҷадвали метадание дошта бошанд. Ба ин чӣ ворид мешавад? Масалан, номи ҷадвал: содироти молу маҳсулоти Тоҷикистон. Сарчашма: мо аз сабаби он ки ин маълумотро аз маҷмӯаи агентии омор гирифтем, шакли чопи маҷмӯаро нишон медиҳем ки аз соли 2018 аст ва нишон медиҳем ки ин аз агентии омори ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Солҳо аз сабабе ки маълумоти мо аз соли 2012 то 2017 аст, мо инҷо нишон додем. Истинод ба сарчашма нишон дода шудааст, яъне мо аз куҷо онро боргирӣ кардем. рӯзи сохтани ҷадвал ва воҳиди ченак $1,000,000 амрико. акнун мегузарем ба қисмати дигари дарси омӯзишиамон. ин визуаликунии додаҳо аст, яъне визуализатсия данных. пеш аз он ки мо новобаста ба визуаликунӣ мегузарем ва ман ба шумо сомонаҳоро нишон медиҳам, инҷо мехоҳам якчанд қоидаҳои кӯтоҳро гуфта гузарам. қоидаҳои тиллоии дата журналистика чунин аст. Масалан, ягон намуди 3D мумкин нест, зеро ки вақте мо графикаро дар шакли 3D нишон медиҳем, пурра фаҳмо нест, ё ин ки як қисмати таблитсаи мо ё ки тавре мебинед доираи мо нисбати дигараш бештар нишон дода мешавад, ҳарчанд ки вақте мо дар шакли оддӣ нишон медиҳем, ин тамоман ба таври дига аст. Ва қоидаи дигари тиллоӣ ин яъне тартиб кардани маълумот, омор аст. Яъне шумо метавонед масалан онро аз рӯи зиёдшавӣ ё камшавӣ тартиб кунем. тавре дар таблица мебинед, яъне инҷо бетартиб аст рақамҳо ва инҷо аз рӯи зиёдшавӣ гузошта шудааст. Лекин баъзе маълумотҳое ҳастанд ки онҳоро тартиб кардан мумкин нест ва онҳоро бояд ба шакле ки ҳастанд, ба тартибе ки ҳастанд пешниҳод кард. қоидаи дигари тиллоии дата журналистика ин ҳангоми визуализатсияи рақамҳо ба таври сутунҳо бояд ки y, яъне аз 0 сар шавад. тавре мебинед дар инҷо y мо аз 3 сар шудааст ва камтар сутунҳои мо нофаҳмо ҳастанд, яъне мутаносибият байни онҳо вайрон шудааст. агар вақте онҳоро аз 0 сар мекунем y-ро, баъдан сутунҳои мо ба шакли дуруст ҷойгир мешаванд. вобаста ба ранги визуализатсия ё ки графикаҳо, бештар вақте мо мебинем дар ҳама гуна визуаликунонӣ, хоҳ графика бошад, хоҳ дар шакли доира, давра ва дигар визуаликунонӣ ва аз ҷумла дар инфографика низ рангҳои зиёд истифода мешавад ки ин аслан дуруст нест. беҳтар аст ки дар як графика мо 3-4 ранги ба ҳам монанд ё ба ҳам наздикро истифода кунем. Аслан бояд оттенки як рангро истифода кунем. тавре мебинед, ин аслан ҳама ино як ранг ҳастанд. Як қоидаи тиллоии дигар, ҳар графикае ки шумо сохтед бояд
сарлавҳаи он хабарӣ бошад. Яъне сарлавҳаи он бояд нақл кунад ки графика дар бораи чи аст. Ва дар сарлавҳаи хабарӣ аз ҳама рақами муҳимро ба хонанда диҳед, яъне пешниҳод кунед. Метавонем масалан намуна ба ҳамин шакл. Инҷо гуфта шудааст ки муҳоҷирони меҳнатӣ ба Тоҷикистон пули бештар мебиёранд нисбат ба экспорт ва нисбат ба инвеститсия ёки маблағгузории хориҷӣ. Яъне ин сарлавҳа аллакай хабар медиҳад ки муҳоҷирони меҳнатӣ пули бештар мебиёранд ва дар ин ҷо мо нишон додем дар шакли хатҳо ки бештар ворид мекунад ва ҳатто мо дар солҳои гуногун нишон додем ки яъне на танҳо дар як сол чунин омор дорем. Умуман аз соли 2008 то 2018 мигрант ёки муҳоҷирони тоҷик аз ҳама пули бештар ворид мекунанд. Ва дар ин ҷо шакли тақрибии графика аст, инҷо сарлавҳа ва дар зерсарлавҳа мо бояд нишон диҳем ки кадом додаҳоро истифода кардем. Дар ин ҷо худи визуал мебиёяд ва бояд ҳатман сарчашмаи маълумот дар охир нишон дода шавад. Мегузарем ба визуаликунӣ. Албатта воситаҳои зиёде ҳастанд ки ба мо барои визуаликунӣ кӯмак мекунанд ёки махсус барои визуаликунӣ омода шудаанд ва бештари онҳо онлайн ҳастанд. Лекин аз сабабе ки мо ба дата журналистика нав ворид шудем ва ба визуаликунӣ нав оғоз мекунем, беҳтар аст ки мо аз барномаҳои осонтар ба мисли дата врапер ва инфограм истифода намоем. Ҳоло мо он ду маълумоте ки пештар омода намудем вобаста ба содироти молу маҳсулоти Тоҷикистон, онро дар дата врапер ба шакли графика месозем ва ҳамин тавр кор бо дата враперро ба шумо нишон медиҳем. Хуб дӯстон, ҳамин тавр ба сомонаи дата врапер дохил мешавем. Дата врапер де вақте шумо бори аввал ворид мешавед, албатта ба шумо пешниҳод намешавад. Инҷо графикое ки ман пештар сохта будам ба ман нишон медиҳад. Метавонед ба дата врапер ба воситаи аккаунти Google ворид шавед ёки худро аз нав ба қайд гиред. Инҷо мо пахш мекунем тугмачаи New Chart, яъне графикаи нав. Ва як хубии дата врапер дар он аст ки мо аввал маълумотро ворид мекунем ва худи барнома ба мо шакли хубтари пешниҳоди визуалиро нишон медиҳад, лекин мо албатта метавонем ки онро тағйир диҳем. Бубинед, мо дар як графикамон мехоҳем нишон диҳем ки кадом кишварҳо бештар моли Тоҷикистонро давоми 5 сол, яъне аз соли 2012 то 2017 ба кишварашон ворид карданд, харидорӣ карданд ва кадоми онҳо бештар. Мо аз таблитсае ки пештар дар даст доштем онро поккорӣ кардем ва фақат ҳамин қисматро интихоб намудем. Онро ба дата врапер ворид мекунем. Бубинед, як хубии дата врапер дар он аст ки шумо метавонед додаҳоро дар ин ҷо тафтиш кунед ва худи барнома низ онҳоро тафтиш мекунад. Дар ин ҷо қайд шудааст ки ҳама рақамҳо, агар барнома яъне дата врапер рақамҳои шуморо дуруст хонад, бо ранги кабуд бояд ишора шавад. Инҷо мебинем ки рақамҳои мо бо ранги кабуд ишора шудаанд ва ҳама гуна сана, солҳо бо ранги сабз ишора мешавад. Дар ин ҷо мо сол надорем ва ҳама матнҳо бо ранги сиёҳ. Матнҳои мо дар ин ҷо бо ранги сиёҳ аст. Агар ранги сурх бошад, ин маънои онро дорад ки додаҳои мо ягон хато доранд. Вақте мебинем ки ҳама рақамҳои мо бо ранги кабуд қайд шудаанд, матнҳои мо бо ранги сиёҳ ва таблитсаи мо ягон хатоӣ надорад, мегузарем ба қисмати визуализатсия.
бубинед барномаи Data Wrapper чунин як шакли графикаро ба мо интихоб кард ки аслан дуруст нест ва мо барои нишон додани ин маълумоте ки дар даст дорем барчатро интихоб мекунем. инҷо бошад мо аллакай мебинем ки дар ҳақиқат тарзи дурусти визуаликуниро интихоб намудем барои он ки дар сутунҳои алоҳида ҳар як кишвар нишон дода мешавад ки содиркунандаи асосии молу маҳсулот аст ва тавре мебинед рақамҳои мо аз рӯи камшавӣ нишон дода шудаанд, яъне аз рақами калонтарин мераванд ба рақами хурдтарин. ва мо инҷо мегузарем ба гузоштани сарлавҳа, сарчашма ва пурра кардани графикае ки дар даст дорем. дар инҷо мо метавонем нишон диҳем ки номи кишварҳо аз кадом тараф бошад ва рақамҳои мо аз кадом тараф бошанд. Метавонем инҷо интихоб кунем ки рақамҳои мо чанд рақама нишон дода мешаванд. ва ҳамин тавр вақти омӯзиш шумо мебинед ки дар инҷо бисёр имкониятҳои зиёд ҳастанд. дар инҷо мо сарлавҳаи графикаро ворид мекунем. тавре гуфтем сарлавҳаи он бояд хабарӣ бошад. аз сабаби он ки Туркия содиркунандаи асосӣ аст, мо инҷо менависем Туркия содиркунандаи асосии маҳсулоти Тоҷикистон аст. дар инҷо мо бояд қайд кунем ки ҳама рақамҳои мо бо $1,000,000 амрико оварда шуданд. ва инҷо ҳамчунин метавонем ягон маълумоти иловагии худро ворид созем. шояд шумо пурсед ки масалан ҳаҷми содирот ба Туркия ва Қазоқистон аз 1 миллиард зиёд аст, то чаро ман ченаки миллионро интихоб кардам. ин аз сабаби он аст ки агар мо ченаки миллиард интихоб кунем, ҳам визуалии мо безеб мешавад ва ҳам аз сабаби он ки дигар кишварҳо масалан бисёр кам содирот шудагӣ аст, яъне фарқият байни рақамҳо зиёд мешавад. мо маҷбур мешавем ки масалан ҳаҷми содирот ба Русия ки $362.7 миллион аст, онро дар шакли 0.36 миллиард доллар нишон диҳем ки аслан қобили қабул нест. барои ҳамин мо миллионро интихоб намудем. хуб, тавре гуфтем дар ҳар як ҷадвале ки мо месозем бояд ки метадание бошад ва дар инҷо низ онҳоро ворид кардан мумкин аст. масалан дар инҷо мо метавонем data source, яъне мо нависем ки оморро аз куҷо гирифтем. инҷо менависем агентии омори ҷумҳурии Тоҷикистон. дар инҷо метавонем линк ба сарчашмаро нишон диҳем ва дар инҷо метавонем номи муаллифро нишон диҳем. масалан тавре мебинед дар инҷо ҳама тағйиротҳои мо ворид шуданд. ва мегузарем ба чопу паҳн кардани визуаликуноние ки мо сохтем. дар инҷо дар дизайн шумо метавонед масалан забонро интихоб кунед, забони русӣ ё англисӣ ё дигар забонҳое ки нишон медиҳанд дар инҷо. ҳамчунин шумо метавонед дар ин қисмат ранги ҳар як хатро ё ҳар як сумро дигар кунед. ин вобаста ба хоҳиш ва вобаста ба додое ҳаст. масалан баъзан мехоҳем ки ягон сумро бо ранги дигар махсус нишон диҳем. бубинед вақте визуаликунонии мо омода шуд, визуализатсия, мо пахш мекунем ба тугмачаи, яъне қадами 4 Publish and Embed.
ва пахш мекунем ба тугмачаи Publish Chart. инҷо ба мо силка ёки пайванд ба визуализатсия дода мешавад ва инҷо ҳамчунин ду намуди код барои гузоштани визуаликунонӣ ё визуализатсие ки имрӯз мо сохтем ба сомона аст. қисмати дигари ҷадвале ки мо доштем ин нишон додани содироти молу маҳсулоти Тоҷикистон ба Туркияю Қазоқистон ду содироткунандаи асосӣ буд. Ба тавре гуфтем дар солҳои гуногун содирот дигаргуна аст ва содирот ба Туркия кам мешавад, ба Қазоқистон меафзояд. Мо метавонем инро дар графика нишон диҳем ва ба ҳамин шакл мо як графика сохтем. Яъне бубинед, дар инҷо нишон дода шудааст ки соли 2012 Туркия ба маблағи 493.3 миллион доллари амрико аз Тоҷикистон молу маҳсулот харидааст ва дар соли 2017 ҳамагӣ ба маблағи 233.2 миллион. Аммо Қазоқистон бошад дар соли 2012 101.7 миллион доллар бор харидорӣ карда буд аз Тоҷикистон, соли 2017 бошад 324.3 миллион доллар. Яъне ба ҳамин шакл мо нишон додем ки Қазоқистон дар содироти молу маҳсулот аз Тоҷикистон ҷои Туркияро мегирад. Бо ҳамин дарси кӯтоҳи дата журналистикаи мо ба анҷом расид. Албатта дар давоми якчанд дарс омӯхтани ҳама паҳлӯҳои дата журналистика номумкин аст. Саволҳои бештарро метавонед тариқи мессенҷер ба ман равон кунед. Ташаккур ба диққататон. Дар ин дарс мо бо шумо тарзи ёфтани маълумот, покорӣ кардани он, таҳлил ва визуаликунии онро омӯхтем. Агар саволе доред, метавонед тариқи мессенҷер ба ман муроҷиат кунед ва ман ҳатман ба шумо ҷавоб медиҳам.